Бинандагони гиромӣ, бозам ҳамроҳи шумо дар канал Ходими Халқ, гӯем ки мухолифи ҳукумат ман Астанаев ҳастам. Умедворам ҳама каса хубу сиҳату саломат ва сарбаланд ҳам бошем. Ана фаҳмидем ки аз расонаҳо як модара, модари ҳамон як блоги тоҷик гӯем, ба 6 соли зиндон маҳкум кардиянд. Аҷиб, яъне ки факт асос дар зери кадом наворе дута комментария кардагӣ будааст, яъне ки ҳамон метонистааст ки асос шава инсон зер пушти панҷара рава. Ин гӯем ки фикри ҳукумати Тоҷикистон аст. Ҳар як инсона барои фикри озодаш як тарафа тарафдорӣ кардан, тараферо ки ҳукумат қабул надорад ва метавонӣ ки агар ӯро ягон тарафдорӣ кунӣ, метавонӣ ки зиндон равӣ. Ва бисёри инсонҳоам гӯем айнан фикр доранд ки яъне хусусан Эмомалӣ Раҳмон ин чизоро контрол мекунад. Ва аз он ҷумла манам ҳамин хел фикр мекардам ки ҳамин зиндон шидани инсонҳоро худи Эмомалӣ Раҳмон ҳаминора контрол мекунад ки бояд зиндон шавад, ки асос дора надора метавонад ки як комментария боиси зиндоншавии як инсон шавад. Баъд аз ӯ як кам таракак бигем ки матат кардем лентара тарафи қафо ва аз ӯ тараф назорат карда омардем. Чаро гӯем ки ҳамин кор шид, дар пушти ин кор кӣ истодагӣ аст? Ва шумо метавонед фикр назаротонро навиштан бигиред. Шумо чӣ фикр доред, дар пушти ин кор кӣ истодагӣ аст? Эмомалӣ Раҳмон, Рамазон Раҳимов, Саймумин Ятимов, чӣ фикр доред шумо ки кӣ истодагӣ аст дар пушти ин кор? Аслан манам ҳам хеле фикр мекардам, аммо баъд кофтков кардем, пайдо кардем. Хусусан дар пушти ҳамин дела кишид, ҳамин дела, ҳамин занак, айнан ҳамин занак дар пушти ин Озода истодагӣ аст. Ҳамаи ба фармони Озода шида истодааст. Гӯем ва под контроли Озода ҳаст, ин кори шида истодааст ва ба фармон аст. Ҳама ин корро Озода карда истодааст. Ва барои сухана исбот кардана як чанд таи дигар гӯем ки факт ва далел барои шумо гӯем ки меорем. Ва ма чандин наворҳои худи ҳамин ҷавона ва худи шумо ҳам бидроед тамошо кунед, якбора бо просмотрам мешава ба ӯ. Яъне бисёр дар ҳамун Озода, зани Раҳмонов, гӯем ҳамон дин мегаву, аммо оилаи каса чаққашидагӣ ҳастам бача. Воқеан ҳам бисёр чаққашидагӣ аст, бисёр. Бисёр ҳаме бигем ки оилаҳошонда чақашидагӣ аст. Дӯстои азизам, як чиз аст да, сиёсат оиларо дахолат кардани кори мардакӣ нест. Набояд ки ту оиларо дар онҷо дахолат кунӣ. Ки ҳаст оилаю, чӣ ҳаст оилаю, это не имеет значения аст. Последний кӯчагард аст ё ки намедонам, ана намоз мехона, намехона, рӯза мегира, намегира, личности оилаи як каса дахолат кардани кори воқеанам нохуб аст. Ва ҳамин ҷавон бисёр ҳамин воқеанам дар оила, яъне ки дар семейный жизни ҳамо бисёр чақашидагӣ аст. Ва баъд аз ӯ бигем ки ҳамон хашмаш таки расидагӣ аст, яъне ки фармон додагӣ аст ки по-любому поводу бояд бигирем бишнонедаш, фарқ надорад, яъне ки любой кор қати любой чиз. Ва ин ҳамин дута комментарияро баҳона кардан ё ки дута комментария телефони модара хичон гирифтагӣ будан, аз ин телефон хичон навиштан дута комментария ва ӯро гирифтан бурдан, чӣ кор кардан, пушти зиндон кардан. Барои ҳамон дар сиёсат бигем, дар кори шахсӣ оиларо қуш накунед. Давлатӣ, идора, корхона, колхоз, совхоз, бизнес ин чизе аст ки ин чизи оилавӣ нест. Набояд дар инҷа оиларо қуш кунӣ. Ана намедонам, ту эзор надорӣ, оилааш, духтараш эзор надора, ана духтараш сари личай, духтараш намедонам пои лич мешина пеши оташда. Ва менталитети семейный ӯ аст, яъне ки хоҳиш ва рафтори воқеанам дохилии ӯ аст. Мо ҳамон рӯз дар рӯзи шашум ҳамин дина дар як камтарак ифторча кардем, зодрӯз буд, як сета дӯстора таклиф кардем, шиштем ва савол омад ки ҳам хел агар Астанаев ту президент шавӣ чӣ кор мекунӣ? Яъне Ятимова чӣ кор мекунӣ? Эмомалиро чӣ кор мекунӣ? Яъне ёро чӣ хеле мекунӣ? Яъне зиндон мешаванд ё чӣ мешаванд? Ман гуфтам ман зиндон намекунам ёро, на иша зиндон мекунам, на дигариша зиндон мекунам. Фоида чӣ аст аз ин? Барои ман фоидаша бигем. Просто мардума успокоить кардан ин маънои ҳамонро дорад ки мардуми мо, яъне ки дар ира мазохизм мегӯянд, яъне мазохизм, страдани як касда и кайф мекунад, роҳатша мегирад. Ин метавона аз пулшам бигзара, метавона аз дунёшам бигзара, аз ҳамаш бигзара, фақат ҳамун страдат куна и кайф мекунад. Ман ба худо гуфтам ки ман зиндон намекунам Эмомалиро. Ва барои чӣ ман ира зиндон кунам? Ман ира зиндон кунам, моли мардум бармегарда дар ҷош? Не. И мазохизм воспитании семейный мо ҳаст. Бояд унамо инсон страдат кунад, кайф кунӣ. Ана баъд чӣ кунӣ? Бигӯй ки худо зад. Вале баъзе инсонҳоро Эмомалӣ мебарад, тирма мекунад, зиндон мекунад, халқ кайф мекунад. Барои чӣ? Халқ аз ӯ азият дидагӣ аст ва мегӯянд ки ӯро худо зад. Ана дидӣ, мега, яъне ки ин чизе аст, мо вуҷуд ё ки менталитети мазохизмс дорем. Дар страдани як кас мо кайф мекунем, мо метавонем ки истироҳат кунем, ана бигӯем худо зад ӯро. Ва аз ҳамин мазохизми мо Ҳар як раҳбар метавонад ки истифода кунад. Любой инсон метавонад озод аз мазохизми мо истифода кунад. Любой одам Эмомалиро бикша, Эмомалиро парона, авлодча парона, бара зиндон кунад, ӯ автоматӣ уже уровни қаҳрамони мо мешавад, герои мо мешавад. Барои чӣ? Барои ки як инсон халқ азият медод ва ӯро азият дод, халқ уже ҳамун кайфша гирифта аз ам. Медонед, на хеле мо и проблемаро ман наметавонам хеле шумода сухан қатъи расонда, да? Агар на хеле психически бигирем, мо кайф мекунем вақте ки як одам азоб мекашад. Вақте як одам проблема да меғалта, мо механдем. Ман ин чиза бисёр дидагӣ ҳастам дар Россия. Шаҳрванди оддӣ, простой, худаш бечора ранги ма мардикор дар стройка кор мекунад. Вақте як кори хато кардам ма, ҳама мешина механда. Бояд сочувствовать кунада. И бачаи қа меҳнат кард дар иҷа. 4-5 соат меҳнат кард, ҳамин чиз иштибоҳ биромад. И хел кардан дар кор будааст. Дар ҷои сочувствовать кардан ку механда. Хато кардӣ, ҳа, ҷон тағам дуди, ҳа, бигирашда, накда бигирашда, на таниш как, ҳа, нак ябурак. Кайф мекуна ӯ. Ӯ худаш страдат кардестай ва мара двойной страдат кардагимда ӯ кайф мекунад. Мо ҳам хеле воспитании мазохизм дорем, ҳамамон дорем. Ира Эмомалиам дорам ё ки Озодаам дорам. Мисол, страдат кардани як одамда ӯ кайф мекунад. Мисол, ҳамин занак аслан гирем, чӣ дахолат дорад? Ту қатъи ӯ гап задӣ, ӯ тура гуфт сарлич, ӯ тура гуфт кунилич, ӯ тура гуфт намедонам. Бибинед чӣ хел аст. Мо қасд мегирем, яъне ки ин чиз қасди Озода ҳаст. Ҳамин ҳозира ҷанги Украина ва Россиядам ҳамин урусам мазохист аст. Страдани як касда кайф мекунад. Як кас азоб бикаша, ӯ роҳат мекунад аз ӯ, азоби ӯ. Медонед, и худкушӣ меган ира. Ин чиза худкушӣ меган. Ман гуфтам, ман президентчам на Эмомалиро маҳкам мекунам, на Ятимова маҳкам мекунам, на дигарша маҳкам мекунам. Ягонташа маҳкам намекунам. Барои чӣ ман маҳкам кунам дар ҳолате ки ман метавонам ӯро аз мазохизм камтарак баргардонда ва истифода бурда, чизҳои дуздидагии ӯро, мисол дигар кардагии ӯро фаҳмонда, баргардонда, дар ватан кори полезна истифода бурдан. Бибинед, мисли ҳамон бобомонанда, бобомонам хеле буданд. Ман медонам, ёд дорам ин чиза, хурд будам. Вақтиш одамо хари зиёд доштанд. Хари зиёд доштанд. Баъд дар ҳамон қишлоқ як одам як хара мехост суворӣ кунад. Ӯ хар ҳеҷ наметада хича суворӣ карданда, яъне ки сувориш мекунад. Хулас, одам дар ром нест, мегаза. Медонед чӣ кор кард? Хара калта бас ку тиёқшаб зада када кишт. Хара калта баст, тиёқшаб када хара кишт. Ки ту чӣ ба намемонӣ мара сувор шав? Баъди мурдани хари кайф кард. Яъне ки психически инсона бибинед, куҷо то куҷо ино вайрон ҳастанд, то кадом дараҷа ино вайрон ҳастанд. Дар ҳолате ки мешава, тоқат ки оҳиста оҳиста и ҳафта нашид, ҳафтаи дига аввал ҳамун хара баста омӯхта ки Ӯ хар адирӣ буд овардаиш. Аввал намедонам ӯ хара дар инсон наздик ки, баъд оста-оста сувориш ки. Не бояд инамиро сувор шидам, сувор шидам, сувор нашидам, калта мебандам дар дарахт, тиёқшаб мекунам, мекушам. Ин мазохизм аст. Страдат кина як чиз мо кайф мекунем. Барои ҳамо дӯстои азиз, ин чиз иштибоҳ аст. Ин иштибоҳе ки карда истодааст имрӯз Эмомалӣ ё ки ҳукумати Эмомалӣ, набояд ира ҳукумати оянда такрор куна. Ҳамаи коргарову намедонам ким чиёраву биёраву ҳамаша гуфтиам гапо пушти зиндон бура, пушти зиндон бура, пушти зиндон бура, пушти зиндон бура. Яъне ки мо айё қасд мегирем, оянда меомадагӣ ай ту қасд мегира, ай баъд меомадагӣ аюш қасд мегира, ай меома. Мо чӣ тарбия ва чӣ намоиш метем? Яъне ки ҳар як ҳукумат ҳар чизе ки мета, яъне мекуна, яъне ҳукумати оянда меомадагӣ аз ин чиз истифода мебарад ва намуна мешавад бароям. Барояму ин мазохизма бояд мо та ай сар бигирем, бояд дур кунем, партоем. Ки ин чиз моли мо набояд бошад. Бояд ки дар сари касе як мушкилӣ зад, бояд мо ҳамавақт ҳамдарди ӯ бошем. Ҳаматон нами рӯза гузаштагӣ, дар сартон мушкилӣ задагӣ, ҳамротон зиндагӣ мекардагӣ, ҳамротон кор мекардагӣ, ҳар дутон раствор шурида, нами азоб кашидагӣ инсон сатили растворро агар дар манзара дӯстои азиз, дами дуюм этаж, сеюм этаж, чорум этаж агар бардорӣ бирай, дуюм сеюм этаж рафтанда бандаш бикана, агар ҳамун сатилта бигем чапа шава, чапа шава сатила, ҷуръат кайф карда механда. Намеге бля, ами бародар меҳнат карда то сеюм этажа бурд, ами канд рехт, механда, яъне ки як удовольство мегира аз ҳамун дарди ту. Медонӣ? Ва мо ҳамин хел гӯем ки мо тарбия карда, тарбия карда омадестем, мо ҳамин чиза передават карда омадестем. Мо фарзандомонда сочувствовать кардана ёд наметем, ҳамдард шидана ёд наметем фарзандомонда. Медонед, проблема сари ҳамин аст. Мо фарзандмона ҳамдард будана ёд наметем, насломона тарбия намекунем ҳамдард буданда. Ва имрӯзам инами чизҳо оқибати ана ҳамун результати корҳои аз мо пешбудагиҳо аст, ки агар ӯ мора дар ҳамдардӣ як инсон ғалтид, дарёфт, ту бояд ҳамдардаш бошӣ, нахандӣ дар пешаш, кайф накунӣ аз дарди ӯ. Яъне ки ҳам хеле мазохизм мо дорем. Ва ин чиз дар мардуми арабам ҳаст. Яъне ки ман фикр мекунам ин чиз аз ҳамиё мода омадагӣ аст. Вақте маро ҷарима кардан, дар ҷое ки биган ки мисол хай ҳамдард ҳастем бародар, кори хато шид, яъне ки ҷарима хеле як инсони бигем рабат як бача бо ин ҷай хел ҷарима механдан, кайф карда, ҳамуро мазоқ кардестанд, ҳамуро мазоқ кардестанд. Медонӣ? Ё ки як иштибоҳ мекунӣ ку инсон бехато намешавад, як хатогӣ мекунӣ як ҷода, ӯ механдад, ё кайф мекунанд аз страдани ту. Ҳамин чиз мода омадагӣ аст, аз ҳамин ҷа ман фикр мекунам омадагӣ аст. Ман ҳамин қасол гаштам, ҳамин қад дӯстӣ кардам, ман надидам ҳамун миллата дар як ҳолати чиқрида мезанӣ ку хеле ҳамдардат бошанд. Наоборот, дар дарди ту туф мекунанд, механданд, мазоқ кардан. Ҳамин чиз дар мо ҳаст. Ин бузургтарин, хатотарин чиз аст. Бародари азиз, ман барои лайк накардаистам. Дӯстои азиз, саломат бошед. Я давомша намегум, барои он ки ман да занги телефон шид, ҷавоб битум зангда. Худо нигаҳбонтон боша. Аз мазохизм худдорӣ кунед ва ҳама вақт фарзандотона дар тарбияе бигем, ки ҳам хебтем, ки вақте як одам проблемада мезана, набояд биханди дар бараш истодаги инсон. Ҳама вақт хита биқаб, наханд. Ман ҳам хел шидагӣ ҳастам. Кладка задам, кладка чапа шид. Ногаҳо агар расидам, барое ки ду тараф оли сайдини чидагӣ набуд, кладкаям кирпича рост мезанӣ, баъд опалубка мезананд, мерезанд. Хитон медонед, стройкада кор кардагим. Просто як қатор ғиштай, бигем ки мобайншта опалубка мемонданд, мобайно ҷои ҳуй. Ҳамҷо чӣ хеле шид, ки ҳамун гаштанда расидам, борам рафт, сар хурд намедонам, ёд надорам. Ҳамуда расидам, ҳамун чапа шид задагӣ. То соати сера меҳнат кардагим, чапа шид. Ҳамаи ҳамунҷа будагиё ку кайф карда хандида буданд аз ин чиз. Ман хуб ёд дорам ин чизора. Кайф карда хандида буданд душӣ, ки нагуфтанд, ки ҳамин бача меҳнат кард, меҳнаташ ятин шид. Набояд биханди, без хита биқаб, ин чиз нест, наоборот кайф мекунам. Хулас, худо нигаҳбонтон, ҳамватанои азиз. Аммо ҳамдард ҳастем даи бародар. Хаяка дигар бигем, дӯстои азиз, худдорӣ аз оила расидан бас кунен. Яъне ки ҳамин кайфи худтонаку зуртон омад, оила да нарасен. Занак даву, эзоруш даву, шуш даву, чанд шудора, 40 шудора, 20 шудора, 10та шудора, 3та шудора. Яъне ки ҳаёт ва шахсияти ӯ аст. Вақте ки шумо даъво аз демократия мекунед, пас даъво накунед, ки ӯ шуд дута дора ё ки сета дора ё якта дора, ё куниш личаш, ё эзор мепӯша, ё сатр мекунад. Ҳамун чақа нашед ҳамин чизода, хубтараш ҳаёти шахсии ӯ аст. Шумо короша бигӯед, ки кори хато дар сиёсат кардагиша бигӯед. Ӯ дигар сараш лич аст, дигар ӯ проблемаи хич аст. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед, дӯстои азизам. Худо нигаҳбонтон бошад. Бо иншоалло, ки то қадри имкон бо алоқа мебароем.